Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Тайёр кардани ин навор баҳри ман осон набуд. Ба ёд овардани як шогирди ғурамарзам. Шояд сӯзиши қалбамон як дараҷа бошад ҳам паст гардад. Азимҷон Абдуваҳоб дар синни 12 солагӣ моҳи августи соли 2022 дар садами автомобили моро тарк кард. ӯро аз синфи якуми ба мактаб қабул карда будам. Аълохон, боодоб ва аз ҳама муҳимаш гултоҷи ҳамаи тадбирҳои мактаб буд. Қобилияти зебои суруххонӣ дошт. Афсӯс, марги нобаҳангон ӯро аз мо бурд. ёдат ба хайр буд, шогирди азиз. албатта азизон, яке аз шогирдони беҳтаринамон, ҷиҳани беҳтаринамон Рӯзбоев Азимҷон Абдуваҳобзода, яке аз хонандагони фаъоли мактабамон, яке аз хонандаи беҳтарин дар байни ҳамсабақонаш буд. албатта дар давоми 5 соле ки дар ҳамин мактаб таълим гирифт, бо хулқу одобу рафтори беҳтарини худ дар байни ҳамсабақонаш намояндатарин хонанда буд гӯем, хато намекунем. албатта охираташ обод, рӯҳаш шоду охираташ обод шавад шогирди азизамон, ҷиҳани азизамонро. он вақте ки сухан дар бораи шогирди азизамон, фарзанди дилбанди ягонаи меҳрибони падару модар Азимҷон Рӯзбоев меравад, мо бемалол натарсида ва дар ҳама ҷо ҳамаро таъкид менамоем ки ин шогирди азизимон фахри мактаб буд. ин фарзандҳо дар давоми ҳазорсолаҳо як маротиба ба дунё меоянд, инам хато намекунем, чунки бо тартиби худ, бо одоби худ, бо илми худ дар мактаби мо ягона шогирди азиз буд. ҳеҷ гоҳ хотираи дурахшони Азимҷон аз ёди ягон мо устодон, тамоми аҳли деҳа фаромӯш намешавад. сабаб дар ин аст ки бобоёни падари Азимҷон ҳам дар ин деҳаи мо шахсони балӯманд, шахсони зиёӣ, шахсоне ки тамоми халқу ватан онҳоро ҳурмат мекарда, дар ҳамин хел оила ба воя расида буд. мо ҳама вақт дар ёди дурахшони шогирдамо ҳастем ва албатта аз худои таоло мехоҳем ки ҷойашро ҷаннатул маъво карда бошад. ҳоҷастам румол ҷабано бастам, айне бе беҷо рафтам, гугирдаша гум кардам, ало ба шаб кардам, дидам даги давроза, ду духтари пурғоза, моё шавад ҷаб кардам, андар даги давроза, давроза дигин дора, қурфи мармарин дора. Quiero tocar dura.